Занакҷон, мегум, вақтам хунук шид, тобистонам рафт. Ситори хунукак мумкин биромда бошад. Хунук шида дига. Хунук шида. Хона хо рафтан дар кор. Бо мастай чи? Кай вақти маст биям? Ин охи. Кори ҳарвақташ. Кори ҳарвақташ. Ақлан ҳаму попшиёт тоба кардам, майли. Э, занакҷон, мегум, ки хай, ҳаму чем пул ҳаму мегири, арақ мехарӣ, мехӯрӣ, ҳами пула биги, як хона дарти соз ку. Гудакот калон шидай, ба шавҳар шидай, бачаҳот ба зан шидай, айба намедонӣ, бугӯ. Э, ака, нобути вай хонау дари вай, хай, ҳами попшиёта ҳавли мода чида мефири. Ҳамуро бугӯ, тоба кар. Хай, биё, аки, ҷогар партем, хӯрем, хотирмон ҷамъ шид. Аз сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд, бигзарад. Брусли. Э, занак, мон телефонбозити, ягон чи гав зан, зиқ шидум. Ҳол бенами ахирон ша. И ҳамсоя не, ки безор кадагда, ҳами ҳар шав маст. Тобу карам. О, мемари, кам михӯрӣ, бугӯ, охи. Э, дили ира арақхӯрӣ намегирифту боша. Э, мегум, занакҷон, ҳамин мегум, ҳар рӯзе кораш арақхӯрӣ, дилшо намегирифту боша ҳами арақ? Ман намедонам, ада. Бо ин як нағми безе бедоре, ки ҳар шав ҳамин маст шида меоӣ, попшо шуда дри ҳавли хумон мефире, тоба кадам. Тоба карам. Мешиде даам хеле одам, а? Хак дай дри ҳамсояга чӣ меги дига? Хак хафа нашав, гуфтам, мо ҳам ака сабр карда шиштем, охи. И овозус. Ҳоли и вақт давай хона мера, чӯ овозаш наромдеси боша? Намедонам, ҳар шав овозои баланд меромад, а? Э, бо яке ҳава ягон чи нашида бош, кухе мардагия нигоҳ кунем. Ша бия, бирем, ша, бия. Ҳамсоя, э, ҳамсоя! Охай, ӯ пари шилобкитам парто, охи. Барои чӣ? Барои ки мо бирем ба ҳазур хоб кунем.